Салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол ҷойгир ҳастем дар пушти ресторани Сарез ва пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем. 4 сотиқ замин, 2 этажа ҳавлӣ мебошад ва 9 дар хона дорад. Марҳамат, сар мекунем дӯстони гиромӣ. Марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳамом. аз якум ҳуҷра сар мекунем. документҳои хона ҳамаш 100%ай, свет ва обам ҳама вақта мебошад даруни шаҳрай. ана инҷо бошад дуюм ҳуҷра. ана инҷо ва сеюм ҳуҷра. айни ҳол хонаро аз сари нав ремонт кардастам, барои ҳамин баъзе хонаҳош тайёр нест, лекин айни ҳол ремонтош рафтаст, хонаро обновид кардастам. ана инҷо дӯстони азиз ванна мебошад, яъне ҳамон. ва инҷо бошад ҳоҷатхона. нархи хона тамошобинони азиз $180,000 боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай 93 466 64 64 ватсап доранд. ба ҳазор аз номи каналмон гап занед. дӯстони азиз, ҳозир аз инҷо сар мекунем, баъд мебурем ба дуюм ошёна. ина тамошобинони азиз, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра. ана инҷо бошад кухни, яъне ошхона. акнун мегзорем ба дуюм ошёна. дӯстони азиз, дар инҷо 3 ҳуҷра, боз дар он ҷо як чанд ҳуҷраи дигар аст. аз инҷо сар мекунем. боз як ҳуҷраи навбатӣ. кондитсионерам ҳаст. ва дар инҷо бошад боз як даракам ҳаст. ҳамом, яъне ванна. ва инҷо бошад ҳоҷатхона. боз 3 ҳуҷраи дигар. ва охирон ҳуҷра. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 4 сотиқ замин, 9 дар хона, ҷойгир аз пушти ресторани Сарезда, шаҳри Душанбе. нарх $180,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамҳои соҳибуш 93 466 64 64 дар рӯи экран. боз дар ин ҷо нехали балконам ҳаст. аз номи канали Dom TJ гап занед. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон бошад.